мардигарӣ нест. Мард гуфта тамоман дига одама. اینا ما مردکا رومونا سیاه میکنیم. Масалан барои вай ин чиз ихе натобад ки ту рафти кати мардако съёмка кардӣ. Ана мардако мехоҳам. Як сурат мемонам. خیلی نمیمونیم که شتاب زنکا بخوان. қапиди ҳама ҷоша қапиди ман ҳама асабӣ мешам. بچه‌کو یگان وقت عاشقی نکنین، یگان وقت لوبوف نکنین، کسی را یافتن دادنتون بگیرین. Не ма як чиза намефаҳмда ҳамин одамо барои чӣ отношения мекунанд вақте ки мақсадшон оила барпо кардан нест. Занакое ки бераҳам мешам мардако мекунам. айби мо бачаҳое ки мо ҳам духтароро ҳам хел мекунем. ин ғолиб буд навбати Юсуф шуд бо анакнун барон кай мешам ҳамин чиза 10 боро ман ба навистагӣ. خیلی که ما گویا داو برنامه زنکا را پس زدیم. اینجا айби мардон нест. зан ба ақл бошад ҳамин шавҳар ки кардӣ бояд румол кунӣ ку духтари бе шавҳар фарқ кунӣ ку чӣ میگه در زندان قاضی باشی خوبتره چیم خانه بیای قوقای زن دختگی. дар инстаграм як видеоро дидим мега ки ҳози духтаро барои пареншона хрондан парени нав меёванд. اکثریت ما مردکا دخته معقول میشه برای انا برای مقصدهای ناپاک قدش گپ میزنیم. اولین درجه تو چی فکر داری؟ ассалому алайкум дӯстони азиз тамошобинони канали авлод медиа ва имрӯз мо дар барномаи навбатии подкасти мо ҳузур дорем ва меҳмони барномаи имрӯзаи мо яке ҳунарпешаҳои театр ва кино ва инчунин дар блогер бугум блогер бигем та қард мекунам. не қарш намекуна уже камера гирон бугум блогер не камераш гирон шуд қарш намекуна. оз ту чӣ бо айсар запис кардани не охи тамом не айсар нест. салому алайкум дилноза раҳимова, хуш омадед ба барномаи мо. номи барномаи мо ана шумо чӣ фикр дорен? аксарият одамо хиёл мекунанд ки ана барномаи мо даён кас биёв мо савол ҷавобш мекунем мекувем и тарафу у тарафи паҳлӯи зиндагиша. леки дар асли хел нест. мо як мавзӯъро интихоб мекунем ва дар доираи ҳамун мавзӯъ бо шумо суҳбат мекунем ва якчанд саволои ями кӯтоҳ метиҳем ва шумо кӯтоҳ ҳамун саволода ҷавоб метиҳен. ва имрӯза барномаи мо чӣ хеле ки дар якин барномаам гуфта будем дар бораи занҳо ана духтарои инстаграм суҳбат доштем. имрӯз бошад ана ҳамроҳи ана як духтар як зан дар бораи мардҳо гап мезанем. фаҳмо дилноза ба ғайр дар инстаграм кор карданаш инчунин дар театр кор мекуна ки пули калон ба даст биёра мошин бихара. аммо сарпарасти барномаи мо банки Тинкофф ҳамин чизора шумода просто так метиҳа. ай ссилкаи зери видео истифода бурда картаи Тинкофф Блека заказ кунен, харидотона ба картаи Тинкофф кунен. зиёдаи 20,000 рубл тоҷикистон ки роӣ карден шумо автоматӣ иштирокчии ҳамин аксия мешавед. барои 100 нафар 50,000 рубли ва шоҳҷоиза 3 та электромобили ҳавал ҷолион элайт. аксия то 31 декабри соли равон давом мекунад. шанс ай даст натен бародаро. картаи Тинкофф Блека ай ссилкаи зери видео заказ кунен. бо метавонед бе процент Тоҷикистон, Узбекистон, Қирғизистон пул равон кунен. ҳамин номерои телефонша донистен бас ай пул мерава ба карташа мераса. барои картаи Тинкофф Блека заказ кардан шаҳрванди Россия будан муҳим нест. шумо картаи Тинкофф Блека заказ мекунед дар куҷои Россия ки бошен бе пул оварда шумода доставка мекунанд. ма чӣ баҷа пурсидам мира барое ки чанд борое ки ман меёдам ма нашоти ҳамин блогер гуфтагим бихидиш гуфтага ки ма блогер нестам ба ҳамн хотир ма пурсидам хай блогер ҳасти нести ки мо гуфтемат не и хела ки ана блогер меган аксарият вақт марам ягон ҷо меган ҳофиза омадан ку марам мегум ки ҳофиз нагин не ки ана блогер вақти видео гирон мекунӣ ва влог пеш мебарӣ аллакай блогер мешавӣ мехоҳӣ намехоҳӣ барое ки ана мошинда ки шишти мошина ҳай кардӣ бугӯӣ ман просто мошин ҳай мекунам не ки қатид ки пассажир шид ё ки аудитория тамошо кард ё ки пассажир қатӣ шид шуморо шофёр меган мега шофёр қатиам барое ки мошини ронандаи ам видео кардӣ тамошот кардӣ видео ки пеш бурдӣ видео баранда шидӣ блогерет мегам хуш омадӣ чӣ вай хеле пешай барнома хе гап зада истабди активни одам мисалан не охи нехати ассалому алейкум ассалому алейкум хай чӣ гуфтанен шумо дар норманди тамошобинои театр дар тамошобинои канали Авлод Медиа канали мо шумо чӣ гуфтанен медонен вообще ам хел канал аст ай ҷо медонистен ҳаст мегане ҳичи гуфтан нестам не ҳич гуфтани нестам не гуфтам тамошо кунан фаҳмидагӣ номи каналотона фаҳмидагӣ не ки рости гап ягон бор ягон чизаша тамошо накардам ягон бор ягон клип ягон не клипҳои шумои тамошо кардагӣ клипҳои Абдурозиқа чӣ барномаи қатъи Абдурозиқ мекардем ягон чиша тамошо карда нести ягон бор чихе Абдурозиқа овардем чихе омад чихе Абдурозиқ рафт ма дар бораш видео кардам тамошо карда нести
не вақте ки Собиров катишинос шудам баъд ҳамҷа камтар интерес пайдо шуд дар омада тамошо карда будам. Ман маъмулан то охира не. значит та вақти қадима шинос шудан ягон чи тамошо намекардӣ? Не. саломат бошен. хуш омаден. ана ғолиб да я савол додем ки инстаграм зан мегирӣ? гуфт ки не, ман зан намегирам. ягон хел фаҳмондемаш и хел ки хай духтараке ки дар инстаграм бизнес дора ё магазин дора ё модела ё актриса ё ки ягон чизи дигаи сар оянда инстаграмша пеш мебара. хай вай ту мегириша аям чизо розӣ нести зиндагиша буд мекунӣ. вай мега ки хай майла ҷон ана хаям хел ки зиндагим ки буд боша ман шавҳар ки кунам хуб бас мекунам мегириша ҳамишдам гуфт ки не намегиримаш. фикри шумо ҳамҷида чие? фикри ман ин вобаста аз ин ки ту ки кати шинос будӣ. акҳои ғолиба ман ягон нисбати он кас ягон фикри безебо гуфтаниам не фикри ғолиб умуман фикри ғолиб ба як тараф ман мемонем. намедонам дар ин гапҳои ман то чӣ қадар он кас ба таъсир мекунад ду сахт мерасад. значит акҳои ғолиб бахшиш ман камтар ҳам лаҳҷа истифода мебарам. акҳои ғолиб духтарои анами чихе ки безеб ҳастанд ҳамно кати шинос шудагӣ дар инстаграм. агар он кас меарзидагӣ кати шинос мешудану намегуфтанд. яъне ки ғолиб корай тарафи хубуш дидагӣ нестаен дар инстаграм? не ғолиба мо тарафи хубшам гуфтем охи. мо гуфтем ки мисол агар ба хотири мисол ғолиб қатта шинос мешава ана кори ту ғолибда маъқул нестай мегӯӣ ки хай майла ина ма зиндагим буд шавҳар мекунам ина бас мекунам мегӯян не ман намегирам та. хай ин фикри шахсии ҳар як кас ҳастанд. масалан ҳастанд одамое ки худ шахсан худи мана мегӯянд ки биё хай биё корота тамом мекунӣ мо туя зан мекунем корота не ки тамом ҷамъбаст корота. хеле инсоноям ҳастанд. шумо чӣ мегӯед? фикри шахсии акаи ғолиб парондан дар кор нест. кас фикри шахсии он кас. хулоса ту худат чӣ фикр дорӣ масъалада? ту бача мебудӣ агар ту бача мебудӣ агар инстаграм ягон кас хати шинос мешудӣ зан мегирифти инстаграм? ҳамун саволе ки мо да ғолиб фикри додем. худат озодона чизе аз сарат буромад гуфтан гир. ман ба ҷавоб додам камакак хоб читар. биё далиши мавзӯи духтарода намерем. ана мардҳо шавҳари ояндаи дилноза бояд чӣ хеле боша? мефаҳмидагӣ дар кадом масъала мефаҳмидагӣ? дар масъалаи зиндагӣ. ман дар масъалаи касбу корам ҳичи мушкилӣ надорам. агар ки Монеа хоҳад набошад? бас кунад бас не монеа бояд набоша? не монеа бошад барое ки ҷомеаи имрӯзаи мо қабул намекунанд. бе ягон хай таъриф кунӣ ин чиз. ман дар инстаграм чизое сиёмка мекунам ки мара мебахшанд ягон ҷом намоён нест. ман ҳақоратҳоям мехонам. манам дар зиндагӣ юсуф мана хушрӯйтар мешиносам. як коро як чизо менависанд баъзан вақт одам асабӣ мешавад. лучши касе бошад ки мана зиндагима фаҳмад ҳудаи ман бирояд тамом ман бас мекунам. биё фикри ҷомеаро як тараф мемонем. агар ҳамхели шахси қати ту вобихрӣ шинос шавӣ дар инстаграм ё ки дар любой ҷо мисол ту ҳама одама нағз бинӣ ва ба хотири ҳама одам агар тура пешниҳод кунад ки ту ҳамин корота бас кӯ мақсад ҳамин чиза ту розӣ мешавӣ? яъне ки ту дар ҳамин чиз розӣ мешавӣ метавонӣ ки ба хотири одаме ки ту нағзаш мебинӣ ай баҳри мисол карьераву корот бубурӣ. бале бас мекунӣ? бас мекунам. то ҳозир раво нахӯрдаем хеле одама? вохӯрдагӣ бачиба бас накардасти? ту ҳозир қатмо гап задаиста будӣ чахчах кардаиста будӣ барнома сар шид? не охи не баъзе чизо ҳастанд ки намешавад ва як гуфта шахсият ба вобаста. не агар вохӯрда бошен агар ҳамо одам боша мо хирсандем. хорошо ана бародарои азиз ана мавзӯъ дар бораи мардое мо ҳаёти шахсии одам дахолат кардем барое ки ҳамаи ҳамин чиз вақте дар бораи мард гап мезани қати ягон духтар гап мезани ҳама мавзӯъ дар худаш ҳамин мавзӯъ мебарад. мавзӯъ умуман дига чия? мард бояд чӣ хел боша? ина духтарора гуфтаем мо гуфтем ки духтар ин хел мекунад инстаграм да ӯ хел мекунад духтаро медроид миён поёншуна фақат ё пешои баршуна. мардҳо бояд чӣ хеле бошанд? аз кадом ҷиҳат чӣ хеле дар бошанд? инстаграм мардҳо дар инстаграм ман фикри худама надорам.
касе ки чӣ хеле ки маъқул бошанд. ман аз ҷиҳати духтарона гап дорам ки мисол мо дар ӯ барнома занҳоро гуфтем, определёни занҳоро, ҳамаи занҳоро не, определёни занҳоро гуфтем ки инам хеле коро мекунанд, ҳами корошон дуруст нестанд ва кадом корои мардҳо дуруст нестанд ва ту мехоҳӣ ки ҳаму коро набошанд. мисол мо гуфтем занҳоро ки намхе коротон хатоай, ҳами коро набошанд. А мардо да чӣ? Ту чӣ мехоҳӣ да мардо? бояд набошанд, а? Мардо бояд ҳам бояд чӣ хеле хеле набошанд. набошанд. бояд чӣ хеле набошанд мардо. кадом типи мардум маъқул нест? мебини инстаграмда намефуротанд. Мардаке ки лично бисёр нигоҳ ки ман ҳозир савола осонтарак мекунам, чтоб ту бедор шай. ана ман гуфтам ки ана ҳаму хеле ки духтаро ҳозир дорам поведения ва ҳаму хеле ман намехоҳам оянда духтарам ҳам хеле боша. ту чӣ хеле мехоҳӣ фарзандат набоша? чӣ хеле мард дар инстаграм? метавонӣ мисол номшона нагирӣ бугӯй ки фалон хел. мебинӣ по-любому дидагӣ ки як каса нафуридаги айта изо кашидаги айтан чӣ баи хеле хай мардое ки ман хай фикри шахсии ман гапза мардое ки ман намедонам чӣ ба ҳамхе одамо ман ба маъқул не бисёр механданд. ман намедонам кальян кашидан барои ман ҳамчун зан кальян кашидан барои ман рафта кальян мекашанд сторис мекунам фахр карда. ин ҷои фахр нест. сурат мегирам синфи 4-5 сурат мегирам кати кальян. ин оянда вай ҳамхе падар мешавад. оянда фарзанди вай мебинад падара дар ҳамон вақт анамихе кор кара буд. барои анами ҳамхе шумо гуфтед инстаграм бояд набошад. ҳамин чизе ки ман бисёртар мебинам умуман наметонам дига ҳам одама дар омада инсоне ки кальяну ҳамхе чизо кати вобастагӣ дорад. мардигарӣ нест. мард гуфта тамоман дига одама чӣ хеле одама да гапаш меистад. хай кальян бикаша да гапш беста. матра як гап мегум, ман қайта гап задам, ман қайта шинос шидам. ана ту я духтарак ки ана оли уҷо шадидаги нестӣ. матра мегум ин кальян ай ҳама чизи сабуктарини, ай ҳама чизи оддитарини, ай ҳама чизи ки ана ай ҳама чизи чӣ хеле ки ов мехӯрӣ ки ту кальян мутаассифона дар ҷомеа ҳозир ҳам хеле ҳозир чи ов бихӯрӣ сторис кунӣ чи кальян бикашӣ ҳеҷ ка ҳеҷ чиз ай намегӯ. мумкин чиба ки ман ягон шиноси кальянкаш надорам. нисбати кальян фикри ман ҳамин хел хато мекунӣ. мумкин дорӣ намедонӣ кальян кашишона. хай мумкин мо дар ӯ барномаи дигари спиртноя гуфта будем, зани спиртной. ва ту чӣ фикр дорӣ дар бораи зани спиртной? дар бораи зани спиртной ман духтарое ки ҳамин кора мекунанд, ту чӣ фикр дорӣ оиди ҳамин чиз? бояд накунам. зан охи нозук, зан чизе ҳаст ки бояд аз мард фарқ кунад. як гап мегум та спиртной вообще ами ана спиртной дозаи камтаринаш ҳатто дар зан ҳам хеле таъсире мекунад ки агар зани агар камтара гаштагӣ боша, гаштагӣ ба чӣ маъно? ман озир мегум штоб рӯшантар шава. дига фарқ надорад дар клубай ресторанай фарқ надорад қадди ки хонаш мерава. ами дозаи камтаринаш. ба ҳамин хотир шумо ҳам зидин ранги мо. шумо ҳам фикрин. не ки иҷа ҳозир мақсади фарёд кардани мо даяе ки шумо муҳофизат ай ҳуқуқи зано кунед. чӣ хеле ки мо гӯё дар ӯ барнома занакора пас задем, ис кадем, ус кадем. ана ҳозир бояд шумо мардакора бигӯед. ту бояд бигӯй ки занакои хелеян чиба мардакои нахелеян. чӣ хеле ки шумо пеш барнома ман ба гуфтед ки мана масалан духтарое ҳастанд ки ҳамхе сурат мегиранд, ҳамхеле просто так сурат мегиранд. хай ин чиза гуфтан намедонам шарт ё не. як ҷоҳошона сурат мегиранд мемонанд ки баъзан вақт ман айбам мебиёд аз зан будан ё ки чӣ хеле ки блогер мегӯям ман ба сахт мерасад. барои анами сабаб дорад ки ман ваё блогер нестан охи? не ваё моделам ба гуфти хичун? ана инста модело модел ҳастан, модели профессионали чӣ моделои профессионал ҳастанд исо. ва ё ман медонӣ чӣ хеле мебинам ака бо мегардем мавзӯи мардони интерес не мардагурӣ. ака бе як гапи груби айдаанам буромаданӣ буд намегум. хулоса шавҳари ту одами популярне боша, инстаграм да видео куна, ҳама бишносан ҳам хеле шавҳар мекунӣ? не чӣ ба хай инстаграм ба шиносан популярни бош. аз чӣ ҳисоб ту рашк мекунӣ? не ман рашк намекунам. намехоҳам. умуман на худам будан байни публика ба на шавҳарам на оила. барое ки публика
ҷои безеб барои ман фикри шахсии ман. ана як гапай урусиш қати медонистам, тоҷикиш қати хел мешам, мега занҳо мардира мекаванд ки ояндаи хуб дошта боша. мардҳо занира мекаванд ки гузаштааш хуб боша. ҳози худат категорист ки одаме ки инстаграм популярнияй ана намехоҳӣ қатиш бидан, мақсад бошава ай ҳамун ҳисоб даромад дошта бошава, зиндагиша бурдаста боша, дига ҳунар надошта бошава, ту қатиш ошиқ мешавӣ, гап мезаниву, значит мекани ам одам. ина худат ҳози видео каси худат ана ҳамин чизора кадести ягон чизи ненормал неста ки дар ҳолате ки ма мебахшем дар клубам официант бошӣ, барои зиндагӣ пеш рафтан клуб да официант бошӣ, тоқа барои официант барои рузқи рӯзит боша, ин маъноиро надорад ки ту дар клуб рафтестиву ягон кори фаҳш ё ягон кори бад кадестӣ. ҳози худат блогинг пеш бурдестай, дар чӣ бадӣ мебинӣ ки ёз шавҳар намехоҳӣ ям хеле популяр ту намешавӣ? худат дар ҳамин системаи ҳамаша медонӣ чӣ минусҳо дорад, чӣ плюсҳо ана дорад. ҳамин саволда просто чиба? фикрете чиба ки ана бояд шавҳаретра надона нашносам. Не майлаш агар хе бошад ки дар инстаграм ҳозир популярниам мешиносам. Мақсад баҳс кунад баъд не бас кунад, не вақти мо якҷоя шудем ман намехоҳам чизҳои шахсӣ публика ва биёд. иш бидагия, иш барое ки одамое ки мақсад мо ҳамуҷо дам гуфтем и занат ё ки гудакати барои инстаграм нест, ҳаёти шахсит ҳаёти шахсияй. барое ки гуфта намешавад пага ки қати кияй, пага чӣ кор мекунад. Ма иҷаша нагуфтесам. ихе гуфтаки яне ки вай гуфтане ки ҳаёти шахсишона дар инстаграм намонанда. Не и гуфта ки ма инстаграм одам шум популяр боша шуна мекунам. Дига хе гуфта хи бай ози мақсади хеле буд. Мақсад ки ана популяр небоша шавҳар мекунӣ. бад бас кунад охи чизое ки Чӣ ба бас кунад? намедонам, ман худам дурни публика ҳастам, маъқул нест. Вот худа маъқул нестай. Хай я бача да маъқули ба очаш мега ки гӯш ки бачаҷони и чӣ и қадари чӣ видео мекадай, клип мекадай, ис мекадай, ус мекадай. Ту набарот бояд бугӯй хай майла кор мекуна бикунам. бахш баъд чапм хӯресам баъд неудобне дар комментариям амирам навиштам. нигоҳи Дилноза дар ишқи мардон ва мард бояд чӣ кор кунад ки Дилноза вая дӯст бидорад? лабараш ором бошада, оромӣ дошта бошад. то ҷое ки ман медонам ту нашоти ишқ бисёр медонӣ ва Кай ҷо медонӣ? ман медонам майра бисёр мешиносам. Фикри худат, мард фикрат. бояд чӣ хе боша ки Дилноза вая дӯст бидорад? ман нафаҳмад. Ти чира фаҳма? Буфаҳмад просто тамом хе буфаҳмад дар чувствои зиндагӣ умр надошта боша, пул надошта боша, Не, ис не. надошта боша. Чӣ? дар зиндагӣ фаҳмидан ба маънои ҳама тараф як калима қатине мухлисои мо ранги мо ворияне ман намефаҳмам. мара фаҳмидан чира фаҳма хе магу математика саволиш мети 5 кара 8 мегиша чил бига чӣ? масалан хай шумо мураккаб агар хоҳед ман мураккаб нақд мекунам. масалан баъзе оилаҳоя ман дидагӣ ки барои як чизи ночиз агар нигоҳ кунед ҳамун чиз ҳам майда ҷудо шудагӣ аз пушти як калимаи майда ҷудо мешаванд. ҳастанд мардакое ки ҳамун чиза нодида мегиранд мефаҳма, ё ҳастанд занакое ки ҳамин чиза нодида мегиранд мефаҳма ҳамин чиза. ҳол та ана тол нагирифтаю бачара. шуморо чӣ хе фаҳма? мақсад корта фаҳина ту духтараки хубӣ чӣ? масалан ман ҳозир мегӯям ки ман 10 боро шоҳид шуда ки аз сабабе ки ман бисёр ҳунармандо кати кор мекунам ҳамхе ҳолато шудае ки мо сиёмка мекунем кадом ҳамкори ман разбор мекунад кати занаш ё кати шавҳараш ки ман дар сиёмка духтаро ҳамуҷан ана хе чизо ҳаст. ту мекунӣ ку ина худат? не масалан мардаке бошад ки ҳамин чиза дуруст фаҳмад фаҳмидан ана ин чиз мешавад. мардака занг зайсан ку масалан барои вай ин чиз ихе натобад ки ту рафти кати мардако сиёмка кардӣ аввал ин чиза бинад ки ин духтарак ҳунарманд рафт кати ким кадоме дар нақш даромад сиёмка. масалан мана бисёр касо ҳамхе чӣ метиҳанд ки ту рафти ина видеои охироне ки кати Юсуф мо кардем қапиди ҳама ҷоша қапиди ман ҳамхе асабӣ мешавам ҳамхе мекунам ки аҳамият натиҳам асабӣ мешавам дасташа қапиди барои ҳамин
диди ҳар кас ақли вай кати вобастагӣ ма дорад. гап мегум ма ай ҳама даб хиёл мекунам аудиториям калонай агар аҳамият медодагӣ бошӣ ку дар директи комментария хубуш ҳунарманд нашай. Мутаассифона мардуми моам хеле ай мутаассифона 100 бор ролики хуб ки як бор рами касякта бинан хай ту ҳунарманди дига ҳунармандо мебахшен дар Европа оскар шумо метавон пастелни сцена доранд чум чикоро доранд купальник катияна иснан баъзан одаморо ма мебинам дар видео инам қадар шортик доранд ихтиракунам қадар ягон касам вора ягон гап намега ба чӣ хотир тра меган медони ба чӣ хотир ту бояд хирсанд шавӣ ба хотире ки ана намебинан яке мебинан мисол чихели матраз чихел бифаҳмонам ки ту ҳайрон шай либоси тоҷикӣ қати тоҷикона яке мебинанд ки чихелай яке мебинанд ки ягон либоси аврупоӣ дори ёки калта дори кӯтоҳ дори дар назар метовӣ аваё ки як ҳаётам хали мебахши куниличан ва ё дар назар наметованд ва ёро намхе дидагиянд ки тра ба ҳамин хотир ту ҳунарманди ин чизоро умуман аҳамият бояд натӣ. ман фикр мекунам ҳамин аудитория то ҳозира баъзан одамое ҳастанд ки чизе ки дар видео мебинанд ва ё хиёл мекунанд ки ҳамун чиз аст. ман як комментарияро хондам мара навиштага ки фалонут кунам ту духтаракай хеле кадӣ агар не ҳамун чиз хай маълума ки вай аё чон мебура ки саҳначаё хиёл мекунанд ки ҳамин чиз реальне да ё ки ҳамун кас дар ягон видео ошуқӣ мекунанд так шумо хеле шумо яҷӯяйна қатъи мегардин ман намедонам чӣ ба масалан чанд духтаро ҳастанд ки дар инстаграм видео съёмка мекунанд масалан гирем баҳора ман он каса нахстар мешиносам вай кас кати ҳама видео мекунад кати масалан азиз кати видео кардагӣ чанд одамое ки дар ҳамун москва будан видео кардан омадан мана акои илҳом кати инҷа съёмка кардан он кас чанд кас кати съёмка мекунад ҳеҷ кас вай каса дар бораи зиндагии шахсишон намерасад. ман ҳамин саволо дар худи баҳораям додагӣ вақте ки ман омадам кати шумо съёмка мекунам кати шумо гап мекунанд рафтам кати акои илҳом съёмка кардам обязательно ман бояд кати акои илҳом гардам кати акои саид ман смс ман ба навистагиян зано навистагиян гапҳои безеб ин ғолиб буд навбати юсуф шуд бо анакнун барон кай мешам ҳамин чиза 10 борон ман ба навистагӣ ман намедонам чӣ ба ман кати ман намедонам шумона группа гуфтан дар кор гурӯҳ гуфтан дар кор гурӯҳи шумо кати кор мекунад ва ё дар фикршон ҳамихе ҳастае ки обязательно навбати барон мондааст. ба худо ман ин чизо ганда мана чӣ мекунад барои ман хай ҳам хандаовар но ҳам гирьяовар ман зиқ мешавам хе чизо намедонам чӣ ба аудитория вақти якум бор бигем ҳамин полноценни видео кардани қатима сар карда будем ту вақте ки қатима бисёр видео кардӣ ман фикр мекунам вақте ки қатима каси дига видео мекунӣ аудитория бахелӣ мекунад ҳамин чиза та аҳамият додагӣ мисол ман ягон духтари дига қати видео мекунам менависанд ки чӣ ба қати дилноза видео намекунӣ ё ки ман қати ҳамин як 2 моҳ 3 моҳ видео накардам мара безорум карда намедонам дар чӣ дидагиам хай мумкин ту акма ишта ман намедонам не ки муҳтарам занҳо ак шумо бо занин вақте қатъи он кас ролик мекунӣ ё ки он каса клип да мегирӣ мутаассифона ман қатъиам хеле одамо гап заги ман бо мешиносам ай наздик худшон мераванд дар любой ҷо қатъи любой кас мешинанд тусовка мекунанд не ки дида наметавонанд мисол 5 кас ман хеле рӯпарӯ шудагим хеле одамо қатъи ки 4 кас штагия 3 дихтай бо хай ти қатъи ягон бародарат уҷа дихтаро ҳам ҳастанд мегӯянд мисол зангат мезанад ягон кас ё ки як рафиқта занг мезанад уҷа дихтаро ҳам ҳастанд ту дар уҷа чӣ кор мекунӣ мисол да мардак бори мардакотун хеле ранги фарзандотун тарбия накунед мардакотун намонед мардак бошанд мардакотун ранги бачаҳотун тарбия накунед барое ки ҳамин аксарияти мардакое ки мардак будану ба лох шидан шумо кардиншон мардакора номардам занак мекунам мардакам занак мекунам як гала одамои дастойнеро мешиносам ки намхали ҳамаи кас да мерасанд ҳамаи чиз доранд ҳамаи чизшон бутанд не ки лоха наёда ба хотири чӣ ба хотире ки заншон иззатшон намекунад ман як каса мебинам занаш иззатиш накеса ман чӣ вая иззат кунам дар сарам ҳам хе ҷо меша чанд қа одами хубам набоша ҳамин чиз дар сарам ҷо шидан мегира баъд мегӯм ки ая хел мардакода ҳамин занак хубай бисёри ҳолате мешава ки ана
мардакай одами хубай бениҳоят марди сум дорай ҳамаи чизаш будай не ки мутаассифона намиҷаш ором нестай барои чӣ барое ки дар хона мега ба зиндони қозии гирифтор бе чӯбини дар хона барабру гиреҳ мега дар зиндони қозӣ бошӣ хубтарай чем хона биёй қавуқҳои зани духтагиай занако фромӯш кардагиянд ки мотиватсия битиҳанд мардакашонда мардак чира дӯст медора се чиза се каса бе причина дӯст медоранд занора гудакора ҳатто сагора ина шумо духтаро местем ку ягон қати ҳамон бача ҳамон кас гап заги боша ку чӣ хелиай мошин дора хона дора сум дора бачаи хубай мекна гил падарка мекна ис мекна ус мекна мо бачо дай хел нестай духтари хубай нормалия нест ами хубай тамом мо ами аму гапҳои аму занака гуфтеса ман номаша намедонам чиай ҳами хуб бошаку занаки духтари хубай гапта гӯш мекунад тамом мо да ҳеч дарку нестай авқот павқот исн усн да я замонаям ҳастем ба ҳамин хотир хиёл мекунам ки мардакое ки номарда нами полни ҳам эҳсоси мардакӣ ва дастшон метавон мебахши алкаш мешаванд заношон мекунандшон ту чӣ фикр дорӣ занакое ки бераҳам мешаванд мардако мекунанд ба чӣ барои чӣ чӣ хел барои чӣ ман мози гуфтам та ки чӣ ба мардакора занако лох мекунанд ина ма бо пурратар мегум та мисол ҳамаи камбудӣ бутай хайр мешава ки мардак я дасти норас дора ис ус я чиш намереса не ки ҳастай занак ки миёва ягон причина миёва ҳастай духтарое ки пастаяна айбта мекуванд ягон бор намешава бигӯя ки бестай ҳамин бача хубӣ ка пастаяна бояд ягон айб биёвада ту чӣ ба фалон рӯз фалон кор кардӣ чӣ ба чувства вини болои мардак да бор кунанд я ҳаёт лох кунанд уна фалон чӣ ба хеле кардӣ чӣ ба у хеле кардӣ ҳами фикри ман ҳамияе ки духтарора аксарият мо мардако аксарият вақт эҳсоси занако да бозӣ мекунем ис мекунем ус мекунем не ки мо ягон занак қади парашоту гап намезанем ин фикри шахсии шумо ман ҳамаи мардакора хиёл мекунам хай мумкин ҳастанд ҳамон мардакои занак сифате ки барои ягон чизе барои ягон хай биям ҳамуда пурратар ҷавобте ба чӣ хотир чӣ ба кадом ба чӣ маъно духтарое ки бераҳам мешаванд мардако мекунандшон ман дидагӣ духтаре ки шавҳар кардагӣ духтари хуб шавҳар кардагӣ шавҳар мекунад шавҳараш кати зиндагӣ безеб мешавад ҷудо ба мешавад чӣ хотир ба чӣ хотир ҷудо ба мешавад хотире ки 8 сол ошиқӣ кардагӣ ба тӯй мекунам пас аз як моҳ чӣ ба ҷудо шудӣ барое ки сторомо мувофиқ наомад ана гӯш кун ман ҳамин чиза намефаҳмам ман мефаҳмам матра мефаҳмонам як моҳ зиндагӣ матра ози мефаҳмонам бачако ягон вақт ошиқӣ накунед ягон вақт любов накунед касира ёфтан додантон бигирен ёки ту отношения дори қатъия бача шӯхӣ мекунӣ мебахшен ана ягон патш мегӯ ягон девунаиш мегӯ беақлӣ мегӯ ис мекунӣ ус мекунӣ ӯ парентай чисто да таъсир таъсир намерасонад ту парента гуфтеси ана вақте ки уже ту ҳама чиз омӯхта шуда мебахшӣ чизиёча мегӯӣ фалонӣ мегӯӣ ус не ҳастанам хеле ами обичне мекунӣ ку шӯхӣ ис фалон кунам намегӣ ёки она тавбара ёки не хел мегӯӣ пад мегӯӣ ёки гуфтесам ки ман груби гуфта наметавонам барое ки барномаи ма дигар ба шаъни ма тоғри намегирам ман ҳақорат кунам қатъи арӯзш любое касам хел шӯхӣ мекуна арӯзшам хел мекуна тии пад тии бебахшед хай затикат кунед тии меган астан ами любое шӯхӣ мекуна представид ки ҳамин гапа ту шута мегӯӣ ки тии намебардура ана основной сабабаш ай ҳад наздики баъд якдигарам мешиносанд ай ҳад наздики баъд якдигарам медонанд вақте мардак ба номусаи зан мекунаша уже мехоҳад ки правилоша не ки дар ёшиш беақлӣ кард қатъио любов кард хеле чизора худаш да позволят кард уже ку уже ки шуки кард ана дар хонаи оташ уже бояд ӯ мардакиша нишон буда не ки ӯ занак медона ку кияй чиай бароям қадар мешаванд нофаҳмӣ баъд ки нофаҳмӣ шид ба мешаванд разбор баъд ки разбор шид баъди ки разбор да ки нафаҳмидан якдигара барое ки 10 бор ҷудо шидан ку арӯзтай ҷавобиш мети бира дафша любой чӣ мегӯ бира не ки вақте занта як калима гапай мегӯиш ман намехонам калимаро гуфтан мегӯиш дигар возврат надора
ба ҳамин хотир мешава инам хеле чизо аби дихта нест аби бачай барое ки худаш да позволят мекуна ки аму дихта қатиш ҳам хеле шӯхиёра бикуна барое ки ҳами отношения ҳам хеле шӯхӣ ва хирсандӣ не вай Ана, духтар аз вай бес, бахшишам. масалан ман барои чи ҳамин чиза мисол овардам ман наздиктар будам кати ва ё хушрӯтар мешинохтам ҳама бачаи ҳам чи духтара як наво духтара ки буд ки хай ҳастанд занои беақл ки масалан ман хай худи шахсияти ман ба вобастагӣ дорад ман ҳам хай шӯхӣ кардан наметавонам чӣ хеле ки шумо гуфтед кати гуфти да бораи ту гап нест в общем мутас ягон гапи ягон кори безеб нест қати парен шӯхӣ кардан ягон чизи безеб нест ҳақоратҳои ҳам хеле мекунӣ ку мини ҳақоратҳо дар назари мо наметова ин чизо нормальни чизоанд не ки вақти шавҳарат мешава ин чизо уже дар бораи ҳамин чиза ман гап зад вобаста занак вобаста худи зан ба вобастагӣ дорад инҷа айби мардо нест зан ба ақл бошад ҳамин шавҳар ки кардӣ бояд румол кунӣ ку духтари бешавҳар фарқ кунӣ ку хайрият бачаҳои хеле румола фурӯмӯш кардагиянд мардаку занаку не бояд ин чизо бояд бошад ма ба ӯ даф гуфтам ки мардакое ки мемонанд заношон на инстаграм намедонам даже оли ма гуфтам ма мидиштам мара шум бинанд ма ҳам нағз намебинам ин чизора ҳама қадар баъзан рафиқҳо дорум охи дигар гуфтам ҳамин гапҳоро гап намезанам ҳамин чизо мутаассифона берумол гаштан мебинанд духтарако берумол ҳару стори духтари ма калон мешава мега то намо мекард дар давраи шумо мекардам ку ҳеҷ чиз нормальне мон ма бикунам ма ҳеҷ чиш гуфта наметавонам барое ки мега ки ина мекардан ку ма вообще одами пок нестам ма вообще одами хуб нестам ма вообще ма просто фикр ма гуфтаистам ки майла ма ҷазирам не ки кӯдако оянда ҷазир нашаванд амиҷа акай берӯз гуфт ки ошиқӣ накарда оила барпо кунен ту чӣ фикр дорӣ яъне ки ошиқӣ карда оила барпо кунанд ё ин ки хе тупа просто ягон каса биёванд хе бигиранд тупа просто нева мебинӣ қатиш гап мезанӣ шинос мешай мебинад салом алек меган таки фалон фалон домаетм майхе дигар вариант ошиқӣ охе ин вобаста ба худи инсон ҳастан одамои не инсоноти дар умум бугу барои ҷомеа кадомаш хубай хубаш ки якдигара шиносану баъд ошиқӣ ҳам накунанд ақаллан шиносан якдигара охе ҳамин дигин вариант ҳамаам хеле гуфтем ки ай наздик не вақти одам слишком ай наздик мешиносию баъд як сол ё ки ним сол гап мезанӣ ку по-любому қати фарзанди падарат як модая хонаи ягон гапат мегиреза ягон чи ягон гапш мегӯ ягон гапат мега не ки ҳамин зану як гандая фели безеб доранд мардако ягон гапа мебинанд мекишанд ҳамун темара ҳамун темара дига намебардоранд занак даёдаш меояд мега ки о баёд асай мо январи соли 2013 ту вай фалон байд амонди дадри ҳамун байд як ҷошда ирина гуфтагӣ буд ирина кияй ба ҳамин хотир ту тарафдорӣ ки хай шиносан ошиқам накунанд ақаллан шиносан ана ранги советский союз хе пионерский чиста ишта шеър бинависа масалан гузаштаи падару модари худам не хеле шиносоӣ не хеле ака чӣ хеле бугум пок шинос мешавад ку хеле беғараз бенияти ганда просто ҳам духта маъқулата қатиш ай наздик шинос мешавад очатароӣ мекунӣ мегириш не ма як чиза намефаҳмда ҳамин одамо барои чӣ отношения мекунанд вақте ки мақсадшон оила барпо кардан нест ами ози груба бигирем бисёр отношениҳое ки одамо раҳмат медонед барои чӣ не нигоҳ ку ҳозир ҳамин одамое ки отношения мекунанд агар груба карда бигем бисёриҳошон барои вақтгузаронӣ отношения мекунанд ина мо мардако румона сиё мекунем ягон духта қадига мезанем мо фикрмона ма каҷ биши рост бугу ина мо аксарияти мо мардако духта маъқулмон мешавад барои мақсадҳои нопок қатиш гап мезанем аввалин дараҷа чихи вая намешиносиш маъқул шуди духтараки хушрӯ аввалин дараҷа мо ба ҳамин мақсад гап мезанем баъд далиши мебинем фикри ту чие вақти бе чӣ гап мезананд ҳастанам хеле духтаракое ки бе не ки хиёл мекунем ки духтаро аксарияташ не духтаро бисёрш ягон чи ба умед нанаям бача а бачаҳо не ба умед соф нестанд
бачаҳо вообще дигар кор ҳам Масалан- савол мекунанд метем ҳам мо ҷавоб метем ди чӣ хел барномаи масалан ман дидагӣ духтарое ки ту па истифода мебаранд ҳа О. масалан меган вай мошин ман гӯшои худам кати фаҳмидагӣ ким касе шиноси касе шукри худо ман гирду атрофам байхе одамо надорам фаҳмидагӣ ки вай мошин ваё ваё камбағалшон фирмашон ҳамхе шуд вая дига биё ин кати гам мезанам ман медони бо чӣ радагӣ ман хе ба чишмои худам смс-а хондагим ки хе духтара шудудагиян я духтари дигаи ҷа навиштагияша ки хе ӯ бачае ки дӯст медошти ӯ бача навиштесай мара чикор кунам ӯ духтаре ки шукагияй навиштесанша ман мутаассифона ҳамин чизора ба чишмом дидам хидмат чишмома набахшам чӣ ба ман дидам ҳамин чизора хе одамои баобрӯ и духтари аиҷа медони чиш навиштагияй хай гап надора шукад ки чанд қай метони бикан сум бикан баъд ҷидо мешай қатиш ба бо қати ӯ парни пештарат соз мешай ба худо қасам ма ина тасаввур ки ина оз тамира гуфтам чиз давид ман омад ма ҳамин чиза гуфтам ина ма сарам соқичид холӣ шудам тасаввур кунен бо як зани дигар ту худат духтар дорӣ худат бача дорӣ ту чӣ хел менависӣ я одами дигар ки тасаввур ки чанд қай метони бикан искун мара хез нишон додан хе ма дидам ай ӯ ай шӯи кадагиш бояд бикана чанд ай шӯи нав кагиш ко представид ки шӯи пир кагай шӯи кавалери хичана гирифтагай шӯи пир кагай ана наждагай ки ана ура ёд кардама ӯ мара навиште сая чико кунама ба бо айҷа иш советш додагай ки ай бикана ана баъд мера қати уш бо зиндагӣ та соз мекунӣ бо ман медонам ки ӯ паати беномуси дигааш мегираш бо бадаи ман дар инстаграм я видеора дидам мега ки ҳози духтаро барои пареншон ахрондан парени нав меёванд ҳам хеле шидагай мутаассифона барои ман бахто хандовар нест ин таъсир мекунад ман шахсе мо да хандовар мо да таво таъсир кардагем мо чизора тоз мо тра чизора гуфтестем мо чизора гузаштагием не ман барои чӣ хандовар нест масалан ман метарсам ояндаи фарзандаи худам ана ман метарсам не ки иншолло ами генай ку як гаптон мегум ами хун корша мекуна падарат одами хубай модарат инсони хубай бобоат инсони хубанд палубому аму хун як шавҳари хуб ки кади агар шавҳарат мебахша хуб набошад хун коршона кара наметавонад ам гено хун коршона мекунанд имрӯз хулиганай пага бачаи хуб мешавад барое ки падар модар бобову момаш инсонои хуб буданд не ки ма дар хулоси гап як гап гуфтанем ами барои вақтгузарониву барои хушҳолимон бояд айдил як каси дига истифода набарем офарин беҳтарин мутаассифона ма ина бисёр ина мара духтаро менависанд бисёри ҳолат да духтаро мара менависанд хеб бисёр менависанд 18-19 сола духтарако ман мегум ки ма да таво ба ҳам дили одамо бозӣ кардем ки қатима гап задан туда зарарай чӣ ба қатима гап мезанӣ мега просто мо шоҳиди чизо мега просто гап мезанам чӣ мехоҳӣ ма мегум ки ман ниятам хуб нест қатима туда зарарай инсон не мега ма гап мезанам хай гап зани хай чико кадай ну и что оли мо дар давра расидем оли ову лои фарзандои мо мавзӯта маъқулай мавзӯна чӣ не ай ҳама чизи безеб оз ман мегум ба ту фикри хита бигӯ бачаҳо дар духтарои ошиқ мешаванд ки медонанд ки ҳамун духтар ғайра цел сум нами ягон чизаш ҳамин бачаҳои сарватманда ягон чизи дигар цел надоранд ҳамун духтарако ҳама ҷода популярнанд арӯси ҳама будагиянд арӯси фалончи арӯси навои кала арӯси навои шох арӯси навои поча кличкош нафтесам ҳамвода любов меқапанд сари калобошона гум мекунанд агар не медонанд ки ҳамин одам хел ягон цел надорад бо ҳамвода любов меқапанд то чӣ фикр дода бори ҳамхел бачаҳо хай биё ма як мавзӯи осонтара ҳама хела ман намедонам ин қонуни зиндагӣ ҳамин чизи ҳарома чизе ки ҳаром меган ширин ҳамин ифлоса бояд нағз бинӣ одами бада ким касе нағз мебинад бо куҷои як хуба хору хазон да куҷои шитаст гирья кардан одамои хуба соф паъто мегиранд боз время ана хуба соф паъто нами духтарои хуба соф нами соф беақлову нами аблаҳову нами духтарои хуби нами намолдори нами намозхони нами хеле соф аблаҳову алкашода мезананд ана
духтарои гандара бо нами дар ҳақшон ҳама мурдагиай. те гуфта буди ки ман дар мавзӯи дар як гапи шумо ҷавоб дорам. Дар гапи қилфи калид. Як калиде ки чандта қилфа мекушоя калиди зура ва як қилфе ки ба чанд калид кушода мешава қилфи вайронай. Ва ин мавзӯра мо дар духтару бача мисол оварда будем. Ту чӣ фикр дорӣ? хай зан амард фарқ кунад. Ма ганда муқобили ҳамин гапи шумо. Хай ин фикри шахсии ман. ози ман чиз дига хуш мекунам, просто мебахши пеш гапида. Мардам қати як гала зан гап задан ин хуб нест. ма ин бо вообще 100% 200% ин чиз ма вобаста ба ҳамун мисоле ки зарбулмасале ки гуфта будем вобаста ба ҳамун чиз мисол овардам. Ту чӣ фикр дорӣ? Гуфтӣ ман дар як гапи шумо ҷавоб дорам. охи ин кас ман ҳамна фақат дар инстаграм дидам, мара мебахшем, хушрӯ намедонам, не ки ҳамин чиз ҳамин гап омадагӣ ки қулфе ки ба ҳама калидҳо кушода мешавад вай оқа қулфи хуб нест. А калиде ки ҳама қулфҳои мекушод ваям калиди нағз нест. Масалан падари ман мегуфтанд ки ҳози замона ҳамин хел шудааст ки ким кадом духтара кати ман рафтам гап задам, ким кадомаш ба гул бурдам, мара мебахшанд, ким кадомаш кати рафтам фалон кор кардам, бачаҳо ба муд шудагӣ. Даври мо ба дадаи ман меган, даври мо ба айб буд. мо метарсидем гуфтам ба ки мо фалония нағз мебинем, метарсидем гуфтам ба барое ки вай ака дорад, вай падар дорад, обрӯи ҳамуно. Ҳозир барои ҳамин чиз барои бачаҳо муд шудагӣ ва ё спокойно метавонанд фаҳмонанд ки мо ҳамин кати гап задем, баъд чӣ ана заншавандашон ба ман наведам заношон ба ин чиз хуба, куҷо ин чиз хуба. Вай калид чанд қулфа мебинад ё ҳаст қулфае ки заразит шудагианд, як навъ заразит мешавад. не иҷа маънои калити қилф калити ки ҳамаи қилфҳоро мекуша калити хубайн дар асл не ки одам да не одаме ки қати ҳама марда ки қати ҳама духтаро гап мезанад ин хуб нест, умуман хуб нест. гапат 100% ростай. ҳамон духтарое ки мебинем мо дар инстаграм мебинемшон ҳар рӯз чуна мемонанд занҳо. як савол ман дорам, ҳаваё ака ота доранд ҳамво чӣ хеле диранд, чӣ хеле дил доранд. ана миша уже ман фикр мекунам ҳам кас ҷавоб надора. хеле бо мумкин бинишон дар кӯча қачон гап зада нашава. 100%. на чемпион мир бошӣ айрӯи боксаю, айрӯи ман намедонам айрӯи футболаю, айрӯи намедонам чи MMA, ай любоши чемпион мир бошӣ, ами хоҳари хита нигоҳ кардан натони ами масъалаш даку бира дафша. ин ҳамеша бесаводӣ беақлӣ мешавад. тасаввур ки ман ҳамқа ман гарениям местимам хе давом мекунам, аввал худо охир худо ин зиндагие. ман хоҳар дорам, не ки ман агар ҳамвора контрол кардан натонам имрӯзи хеле смела гап зада наметонам. анами шумоам ягон ҷо дар штен ку хе смела гап назанен, қавқотонам надозен, бигирен контрол кунен. не бача ман намегум сурат намонанд, майла сурат монанд, мо ҳамиштам розӣ, замона пеш рафтаги сурат монанд, мумкин шавҳар шаймон инстаграм меёва, майла сурат монанд, мебахши хай сурати кунша намона ку бояд, мебахши бояд намона ку. ман медони ранги чӣ мебинам, ранги ман чӣ мебинам, инстаграма ранги магазин мебинам, да хело дамора хел мебини ча маъқул чид мехариш. медонед барои чӣ мемонам бисёртар? барои клиент мемонам, барои чӣ мемонам? барои ки мардако мехоҳам. ана мардако мехоҳам. чӣ ба мо мардакам хел намемонем ки штоб занако бихоҳанд. ҳастанд каманд. ҳастанд мардакое ҳастанд. мебахшӣ ягон бор ман надидам ки ягон занако биган ки биё бирем чӣ фалонира мегирем мебарем клуб мебарем. ман надидам ҳам хеле занако ки биё бирем фалони мардакора мегирем мебарем боршон мекунем мошинда нестанд, каманд. не ҳастанд мардако. хай ҳастанд ки мардако ва мардак нестанд, барои намоиш мемонанд. мебахшӣ мардако шукадагиянд, ҳам мардако шукадагиянд, ҳам мардаки ку и ҳамаи духтаро да дахолат надорам. ман ба худо қасам аксарияти ҳолатҳо да тарафи духтарои мо ман гуфтам ку айби мо бачаҳое ки мо ҳам духтароро ҳам хел мекунем, не ки морам ягон кас таъсир мекунад ку мо ҳам хеле чизоро мекунем.
мардакам занак мекунад, номардам занак мекунад. ва ё як сурат мемонам хе бисёр мешад одамошон баъд кайф мекунад, лайка мебинанд уже чанд гапои хушрӯ мардум менависанд. яъне ту гуфтане ки ҳамо ба хотири диққати мардора ба хичон ҷалб кардан ҳамин корро мекунанд. барои чи ага не раҳмат падар, мо ҳамин раҷда дорем. Агар не барои чи ту корот набоша, бизнесет набоша, соҳибкор не набоши, ҳамора ина чӣ хеле какай берӯз гуфт палюбому акаву додарошон ё ки падарошон мебинанд ҳамора мебинанд, медонӣ ба чӣ мегӯям, хай чӯкадай, хай мондум, ҳичим наметоваку. ҳичим наметова Не, амхе мегӯянд. курам бинам метова шарта Ана, бояд вот ягон ҷо именно. битова баъд ҳамаи фикрота гуфтиё ки ягон чӣ гуфтанӣ дорӣ. ма як кала гуфтанӣ дорам шумо Хай бигин. ту чизи гуфтанӣ дорим гуфтан Бугу. бигӣ ту мора савол мора саволте мо ҷавоб метем. масалан ма барноматона дидагӣ не ҳар ҷо дидагӣ барои ки асабои ман намешавад. худи акои беҳрӯз кати юсуф духтарое ки инстаграм ба катиҳошон кор мекунанд истифода мекунанд масъалаи корӣ қатӣ не берун аввал не мақсад одаме ки қатиш кор мекунем ягон ҳаёти шахсӣ даст мақсад қатишон ягон отношения ман агар қати ягон кас отношения кунам ко ягон кас қати ягон кас гап занам ман серьёзна гап мезанам ман намемонам кор куна одама вақте ки одам ягон чӣ кор мекуна ман қати ягон каси хеле гап загӣ нестам одаме ҳасте ки машҳурай гаррения ман мебинам сторисоша дст ба дст қати касе любов раҳмат ки та ҳастӣ дар бари ман хе худо курм кунад дидам гуфтам дар директи ман хе медром навиштаги чокади ҷон сози хубӣ ма хе мардак афтишанги сигма мешава ку парени амура ку ам хеле хиёл кардам да хе ку ина ози гуфтесам муйтанам хес тасаввур ку нами 3 рӯз 4 рӯз пеши ман чӣ хе бадм мебараем хелодам ки сторис ки агар дст мондаги у бача гил бурдаги аша чалап шудаги дст ба дст дар дери мошина рафтан дстои худшона ягон кас дигар мондаги нест ура отмечат ки аgar амара навиштаги ки чӣ хе чокад ҷон мак ҷудаи ман ҳамин ҳолата худам рӯбарӯ шудагим гап задагим қатиам хеле одами публични гап задагим отношение кардагим ва ма ака иш шар нестай охи меҳмони барномада шар нест барандаҳо худмон мегем не ака шар нестай гуфтам будем ки ҳаёти шахсиро намерасем ту ҳаёти шахсӣ герои барномада намерасем баъд ман ҳамун вақте ки сар карда будам робитара мақсади ман полни гирифтан буд ман гуфтам ки ҳамин одама ман ислоҳ мекунам удалид мекунад тамом всё ягон пай намемонад ва бо ман айкалонтаром совет мегирам ман айкалонтаром совет гирифта будам гуфтанд ки агар ҳамин хеш шава нормале ман ҳамин корро кӯшиш кардам ки ҳамин кор шава не ки ман қатиам одам туғрӣ нагирифтам баъд нашид ма ҷавоб метам дар саволат духтаре ки мада маъқулай неважно инстаграм да қати ки клип кардагиай чико кардагиай кай кардагиай нами той нами рӯзе ки ман қадиман нами рӯз гап зада сар кард ман нами усшаку ма ҳичиш да кор надорам барое ки ман худам одаме нестам ки гузашта як касигара судид кунам ман хеле одамам ки инами рӯз ма серьёзна гап заданем тамом ки ҷон ман хеле қатан хеле серьёз намедорам ҳамин чиз омада маъқул нестай приказ не попросид агар тони ҳамин кора накун барое ки мара одамои ба обрӯ мешиносанд ман дар пеши пеши бар мезанам ман мехоҳам ки ту фахри ман бошӣ ҳамин оянда бояд хуб шавад ки штоб то мара ман кор надорам чизе шид буд чизе буд панош ба худо ман мегирам ман намегум ман мегирам мара мегирам ба ҳамин хотир мо ту да муваффақият мехоҳем дар корои ояндат бигзор ки ана яке аз ҳунарпешҳои машҳуртарини ҷумҳурӣ бишай ва ҳамин характери ҳамин феъли дори напартов ва оҳиста оҳиста дар ҳолате ки худат амхели шавҳар намехоҳӣ популярне дошта бошӣ ва бибинандаши семейни чизо чӣ хеле дар боло гуфтам зана барои гузаштаи хубаш мегиранд марда барои ояндаи хуб дошта боша мегиранд миннатдории худмона ба ҳамаи шумо мерасонем ки то ин вақт моро тамошо карден ва вақти хитон дариқ надоштен ёдовар мешавем ки меҳмони барномаи имрӯзаи мо Дилноза ҳунарманди театр ва кино ва инчунин блогер як бори дигар хушомадед мегӯем раҳмат мегӯем ки даъвати моро рад накардем ва мо имрӯз дар хела мавзӯи хуб суҳбат кардем
миннатдорем. хуш омадӣ. Салом бошӣ, раҳмат ки даъват рад накард. Саломат бошем. Эҳа.